салому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 9 апрели соли 2022 Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 171 сомону 50 дирам, Спетаминбанк 1000 рубл 171 сомону 50 дирам, Банки Эсхата 1000 рубл 146 сомон. имрӯз 9 апрели соли 2022 Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 171 сомону 50 дирам, $100 бошад 1250 сомон, 100 евро бошад 1357 сомон. аз худи Сбербанк бошад 1000 рубл ба 171 сомону 50 дирам баробар шуд. агар 10,000 ба Тоҷикистон равон кунем 1715 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. душанбеситӣ бошад 1000 рубл 156 сомон, 100 евро 1300 сомон, $100 1130 сомон. аз приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 162 сомон мегзарад дар картаи Амонатбонк. $1 бошад ба 74 рубл баробар шуд. дӯстони азиз, фикротонро дар комментария бинависонед ва лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо ҳам бубинанд. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорем аз ҳар яки шумо ки